омада истифода бурд. Паси Алиҷони Буризод ба канори рост. Аз инҷо ирсоли тӯб аз сӯи Ҳамадони Камолов аст. яке аз бозигарони Камбоҷа худаш дар ин ҳолат бубинед. тӯбро сӯи дарвоза равон мекунад. ин капитани даста Сарет Край аст ва тӯб ба тири дарвоза расида баргашт. ҳолатро як бор дигар дуе рафти ҳуҷумро мебинем. боз ҳам фаъолии Ҳамадони Камолов аз канори рост ва инҷо Эҳсон бо Шервони Маъбадшоев дар якдигар бозӣ мекунанд. хело зебо ҳамдигарро мефаҳманд, дарк мекунанд ва албатта ки ҳаракатҳои Эҳсон низ қобили таваҷҷӯҳи махсус аст ки чӣ гуна аз дарвозабон тӯбро гузаронд дар ҳамин ҷо ҳаст. паҳлӯи ӯ дарвозабонам пеш баромада буд то ин ки мавқеиятро танг кунад ба дастаи Пас ба яке аз бозигарони асосӣ табдил ёфтааст ӯ. инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи Камбоҷаро мебинем. вазъияти хатарнок ба миён меояд ва ба онҳо муяссар шуда истодааст ки гол зананд.